ایرا ببینید چه خوشروای دخترو دانتلوی امیرا اوریجینالو دوبایسکی که 1200 کم نبود اینم نمونده حاجی سکیتکا رفته استای 799 سومون 4 расцветкаи фасонда омадагай духтарако покиза кори дасти рафтагай ина паткла дора ки махкамаки хушру ира биненох то забори дубай каседа дар курай дига цветошам нишон тен 4 расцветкаи фасони хушру ҳаст марама доставка россиям доран тоҷикистонам доран ҳамаи ҷошта хулас ина мучам ҳастай нархш ҳамагӣ барои шумо 799 сомон киртаи 1200 сума 799 сомон шудагай расчётотона бигирен бихезену биёен духтаро ина беҳтарин интихоб бо нархи дастрас дар ин нуқтаи савдо духтаро ниноям дидена тоза турецкиан диден эспиро паплинои эспираяй ҷоравак беҳад моделакои фасон ям скидкада афтидагай 950 сум шудагай 1200 сомон буд суроғара гӯш кунен бозори корвон тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвоза даян ряди магазинои шишагӣ 108 магазинай иҷарама бисёр шумо навор гирифтан нишон додагим борои хушру доран ина бо борои хушрушон омадагай биёен киртои хушру дестен духтарако нигоҳ кунен скидкаи грандиозни рафтестай ҳози якта ба якта нишонтон метим марҳамат медонам ки ин нуқтаи савдора ҳаматон хушру медонен барое ки борои хушру дора ва тез тез акция мекунад бозори корвон тарафи тилобозор духтарако тарафи пажарка тарафи тилобозор не тарафи пажарка духтарако байни сеюму чорум дарвоза мешава 108 магазин ряди магазинои шишагӣ ай бархтошон сар карда нигоҳ кунен ба ипеку ба дантелу ба любой чишон оригинал ай духтаро биёен аз наздик як бор бинен скидкои зури бад сар додаген скидкотон чандбахта бошад ина болора бинен борои эксклюзивни доран ҳар ҷода нестай духтаро баданаи тарафа як ҳафтаина скидка кардаган манам арама духтаро бори дигар такрор мекунам бозори корвон тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвоза 108 магазин биёен доставка духтаро бо дили пур доставка ҳам дохили тоҷикистон доран ҳам россия доран россия ҳам доставка доран марама духтаро метонен интихоб кунен инам хикртои оригинала бо нархи дастрас равонтон кунад бидавен ки борои 700 сомона духтаро 450 сомон шудагай покиза кори дастӣ рафтагай духтаро дига цветоша мастай 450 сомон шудагай қафоша нишонта ина нигоҳ куненда чихе хушрӯини ябучинякай ҳамаи цветош ҳастай 450 сомони бо касе обтой бигира ҳамаира арзон метиҳан ина нигоҳ кунен духтаро вариант иҷад чихе бисёрай мана духтаро ҳарир иҷада 350 сум шудае инаи ваёша намеген ина юра бинен 450 бинен чихе цветои хушрӯ дора беҳад кори нозуки фасон дора марамат каседа дар корай ай у моделшам ай моделшам чантаи расцветка доран акцияшон як ҳафта давом мекунад успед кунен мана киртошона бинен чихо киртои необычни хушрӯ овардаган бозори корвон тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвоза даян ина биёен 108 магазин яди магазинои шишагӣ ҳама вақт иҷа скидкои грандиозни дора ҳама вақт борои необычни дора ина бори оригиналшон духтаро терё интизор будан ки бори туркӣ кай скидка мешава марҳамат эспирои оригинал духтаро турецки тоза ино паплинан обда намедроян кори дастӣ рафтагай 1200 кам нест ҳамин чиз леки ози иҷада скидка рафтестай 950 сомон ҳамаи цветош ҳастай бора хичон мебиёран дасти якумай ёрама бисёр шумода тавсия медодум ина марамат ина миёшама нарха я бор дизайнам нишон чен 950 сомон ай хай хушруги паплинакора бинен на обда медроян на ягон чи мешаванд духтаро шушта чанд сол мепӯшен сангчошам намеафтана ина марҳамат нигоҳ кунен кори дастӣ рафтагай чо хушрӯвай дар ҳақиқатам боршон хушрӯвай 950 сомон ҳои суроғашона гап мезанам бора хичон мебиёран дасти якум бозори корвон тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвоза даян ёшамам нархая ина ёям эспиран духтаро ҳамун нархан оригинал байни сеюму чорум дарвозаи пажарка 108 магазин марамат биёен инами нуқтаи савдо ҳама вақт скидкои зури бад дора ина купроотона чанд сум кадаген купрошонам хушрӯвай духтаро диден шок 350 сум 800 сум 700 сум купра ина иҷада 350 сомон бовар кунен хеле нарх дига намеёбен ки хеле скидкора интизор буден тоза турецки нигоҳ кунен ипекои оригинал бо дили пур бихезен биёен духтаро скидкаи грандиозни рафтеста як ҳафтаина ина 1300 сомона ипеко распродажа шидагай духтаро 999 сомон бо касе ки мисол дута мегира 900 сума метиҳан марама духтаро ира бинен моделакора бинен чихо бисёрай бо ягон модели дигашам нишон чен тамоми намудаш 1300 сомонӣ будан тоза турецкиё мана иноша бинен духтаро мана диден ҳозир боша
мебошад 999 сомон шидагай. Бо гуфтум ку чанда бигирем боз ҳам скидка мешава. Духтаро як ҳафта ина аксия доранд, аксияҳои зур дора ин мағоза. Тез ма инаро шумо дар навор гирифта нишон медодум. Ина марамат чӣ хеле медонен, ина бори оригинал ира бинен охи чӣ хеле хушрӯй. Ҳамеша ҳам ҳамин нарх 999 сомон. Духтаро бозори Корвон тарафи Пажарка байни 3-ум 4-ум дарвоза яди магазинҳои шишагӣ 108 магазин даян. Иҷа фақат скидка дора, фақат борои хушрӯи необычни дора. Ина марҳамат, ини двойкоша бо намеген, ини двойко 1800 будан, ҳозир 1000 чанд шид? 1100 сомона, 1100 сомон шудагай. Духтаро марҳамат, духтарако бархи тамарзон шудагай. Нигоҳ кунед, ипекои фасон бисёр доранд, болопӯшои хушрӯ бисёр доранд. Биёен мағозаи 108 шуморо интизора ҳам дохили Тоҷикистон, ҳам берун аз он доставка доранд. ин шарфҳо ҳамаш тоза дубаянд. Духтаро бе паделка бо дили пур биёен, меган 250 сомон мефурӯхтем. Ина марамат ҳозир ҳамаша 180 сомон кардагиянд. бинен чӣ бисёрай 180 сомонӣ. Духтаро ҳамаш инами оригинало ҳастай ку. Духтаро диден аҷоибот хушрӯчанд 180 сомон. Ира бинен вай ира бинен чӣ фасончая 180 сомон кадо меша мегирен. Духтаро 180 сомон. Поёнда туркиё 99 сомон, турецкиёша боша 99 сомон кардаган. қисми поёншон турецкия. Хулоса дӯстони азиз, ҳозир ман суроғашона гап мезанам, бихезем биёен. Иҷада баъд ласинаву брукам доранд. Духтаро 150 сомона, 150 сомона, ёш чанд сомон? 250 сомона перлонай. Ира бинен, ира ҳама мекова хидаш. Мана марамат духтаро дасти якум борои фасон. Иҷада нигоҳ кунед духтаро. Ипекоя мози скидкаи грандиозни дарафтестай 1300 сомон, 999 сомон шудагай. Бархитошонам ҳозир ҳамихе скидкаи калон рафтестай. Бархитошон бовар кунед ку оригинали якум дастай. Мана биёен аз наздик вохтон биненда. Ира бинен чӣ бархитои хушрӯ доранд. жилкакати духтагай, риштакати нел жилкакати духтагай оригиналай. Мана марамат 1500 сомон ҳозир чанд сум шид? Бархитои 1500 сомон 1250 сомон шудагай оригиналоя. Як бор биён хутон як бор духтаро муқоиса кунен, качествора бибинен. Бозори Корвон тарафи Пажарка байни 3-ум 4-ум дарвоза яди магазинҳои шишагӣ 108 магазин.